ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборо аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши панҷумин Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё сарвазири шоигарӣ Камбоҷа Хун Сенро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот дурнамои муносиботи ҳамкории Тоҷикистону Камбоҷа мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони олиқадро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта таъкид доштанд ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ба фаъолгардонии муносибатҳои судманд бо шоигарии Камбоҷа манфиатдор мебошад. Сарвазири Камбоҷа ба президент ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои истиқболи гарм ва меҳмоннавозии самимӣ изҳори сипос кард. ҷонибҳо барои таҳкими робитаҳои тиҷоративу иқтисодии Тоҷикистону Камбоҷа густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои кишоварзӣ, саноати сабук, истеҳсолу коркарди пӯсту пашм, бунёди корхонаҳои муштараки насоҷиву дузандагӣ ба истеҳсоли либосу пояфзол дар Тоҷикистонро зарур шумурданд. Пешниҳод гардид ки барои рушди робитаҳои иқтисодии ду кишвар комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва илмию техникӣ таъсис дода шавад. Ташкили корхонаҳои муштараки саноатӣ, воридоти маҳсулоти тайёри насоҷӣ, фаъолгардонии мубодилаи молии байни ду кишвар тавассути баргузории бизнес форумҳо ва таъсиси шӯрои соҳибкорони ду кишвар низ мувофиқи мақсад дониста шуд. дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои таҳкими ҳамкорӣ дар соҳаҳои сайёҳӣ ва дигар бахшҳо барои ҳарду ҷониб судманд баррасӣ гардид. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши панҷумин Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ноиби Президенти Ҷумҳурии Ветнам хонум Данг Тхин Гок Тхинро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи васеи масоили ҳамкории дуҷониба мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушду таъмиқи ҳамкорӣ бо Ветнам манфиатдор аст. ҷонибҳо зимни мулоқот ба масъалаи таҳкими робитаҳои сиёсӣ, таҳия ва татбиқи созишнамаҳои ҳамкорӣ, таъсиси комиссияи муштараки байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва илмиву техникӣ, табодули таҷриба дар масъалаҳои андозию гумрукӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карданд. дар вохӯрӣ ҳамчунин дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо баррасӣ гардид. дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши панҷумин Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё бо амири давлати Қатар Шайх Тамим ибни Ҳамад Оли Сонӣ мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи васеи масоили ҳамкории Тоҷикистону Қатар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони олиқадро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта таъкид доштанд ки давлати Қатар ҳамчун яке аз марказҳои иқтисодиву молиявӣ ва сиёсии олам дар низоми равобити байналмилалии Ҷумҳурии Тоҷикистон дорои ҷойгоҳи муҳим мебошад. ҷонибҳо зимни мулоқот аз фаъолияти комиссияи муштараки байниҳукуматии Тоҷикистону Қатар оид ба ҳамкории иқтисодиву тиҷоратӣ ва техникиву илмӣ, форуми соҳибкории тоҷикиву қатарӣ изҳори қаноатмандӣ карданд. дар ҷараёни мулоқот ба масъалаи густариши муносибатҳои иқтисодиву тиҷоратӣ, техникӣ ва сармоягузорӣ, бонкдорӣ, фарҳангӣ ва маорифу тандурустӣ, сайёҳӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. рушди робитаҳои ҳамкорӣ дар соҳаҳои гидроэнергетика, саноати кӯҳӣ, коркарди амиқи маҳсулоти меваю сабзавот, металлҳо ва сангҳои қиматбаҳо аз мавзӯъҳои муҳими мулоқоти имрӯза буд ки ҷонибҳо барои татбиқи амалии онҳо изҳори ҳавасмандӣ карданд. дар рафти мулоқоти самимӣ ҳамчунин масъалаҳои муҳими таъмини амнияти минтақа ва ҷаҳон, муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳо ва дигар мавзӯъҳои мубрам муҳокима карда шуд. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши панҷумин Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё бо Президенти Ҷумҳурии Туркия Реҷеп Тайип Эрдоган мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот вазъи муносибатҳои ҳасанаи тарафайн дар арсаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷоратӣ, иҷтимоӣ, сайёҳӣ, фарҳангӣ ва шарикии дарозмуддат ҳамчун самтҳои афзалияноки сиёсати хориҷии ду кишвар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони воломақомро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта иброз доштанд ки натиҷаҳои ин мулоқот барои таҳкими муносибатҳои дӯстию ҳамкорӣ такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. Президенти Ҷумҳурии Туркия Реҷеп Тайип Эрдоган ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон
Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои пазироии самимӣ изҳори сипос намуданд. дар ҷарони мулоқот ба масъалаи татбиқи санадҳои қаблан имзошуда, фаъолияти комиссияи муштараки байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ, фаъолияти дафтари агентии Туркия оид ба ҳамкории байналмилалӣ дар Тоҷикистон, баргузории бизнес форуми Тоҷикистону Туркия ки метавонанд ба рушди ҳамкорӣ байни сармоягузорон ва соҳибкорони ду кишвар мусоидат намоянд, таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. ҷонибҳо оид ба таҳкими робитаҳо дар соҳаи нақлиёту боркашонӣ, бахши муҳоҷирати меҳнатӣ, рушди минбаъдаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои маориф, илм ва фарҳанг табодули андеша карда, ҳавасмандии худро барои амалӣ кардани онҳо иброз доштанд. дар рафти мулоқот ҳамчунин масъалаҳои таъмини амну субот дар кишварҳои ҷангзадаи минтақа ва ҷаҳон, ҳалли қазияи Афғонистон, муборизаи муштарак бар зидди терроризму экстремизм муҳокима карда шуд. дар охир президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Таyyip Эрдоган даъват ба амал оварданд ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф оранд. имрӯз дар Кохи Наврӯзи шаҳри Душанбе ҳамоиши панҷумин Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид. ҳамоиш бо истиқболи расмии сарони давлатҳо ва роҳбарони ҳаятҳои кишварҳои аъзо аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз гардида, сипас дар ҷаласаи васеъ идома ёфт ки дар он масъалаҳои рӯзномаи ин ҳамоиш мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. дар хотимаи кори ҳамоиш эъломияи Душанбе қабул карда шуд ки фарогири ҳамгироии минбаъдаи давлатҳо дар доираи машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё мебошад. имрӯз дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ҳамоиши панҷумин Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё таҳти раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. барои иштирок дар кори ҳамоиши сатҳи байналмилалӣ сарони давлатҳо, ҳукуматҳо ва намояндагони воломақоми кишварҳои иштироки Тоҷикистон, Озарбойҷон, ҷумҳурии исломии Афғонистон, шоҳигарии Баҳрайн, ҷумҳурии халқии Бангладеш, ҷумҳурии социалистии Ветнам, ҷумҳурии арабии Миср, давлати Исроил, ҷумҳурии Ҳиндустон, шоҳигарии ҳошимии Урдун, ҷумҳурии Ироқ, ҷумҳурии исломии Эрон, ҷумҳурии Қазоқистон, давлати Қатар, шоҳигарии Камбоҷа, ҷумҳурии мардумии Чин, ҷумҳурии Корея, ҷумҳурии Қирғизистон, Муғулистон, аморати муттаҳидаи араб, ҷумҳурии исломии Покистон, давлати Фаластин, Федератсияи Россия, шоҳигарии Таиланд, ҷумҳурии Туркия, ҷумҳурии Узбекистон, ҷумҳурии демократии социалистии Шри-Ланка, роҳбарони намояндагони давлатҳои нозир, ҷумҳурии Индонезия, ҷумҳурии Филиппин, ҷумҳурии Беларус, Украина, Штатҳои Муттаҳидаи Америка, Япония, роҳбарони ташкилоту созмонҳои байналмилалии нозир ва шарик, созмони милали муттаҳид, созмони байналмилалии муҳоҷират, созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, ассамблеяи парламентии кишварҳои туркзабон, созмони ҳамкории Шанхай ва меҳмони ҳамоиш кумитаи иҷроияи иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Кохи Наврӯз ба ҳам омаданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мизбони ин ҳамоиши сатҳи баланд сарони давлатҳо ва ҳукуматҳо, раиси иҷроияи ҷумҳурии исломии Афғонистон Абдуллоҳ Абдуллоҳ, сарвазири ҷумҳурии Озарбойҷон Наврӯз Исмоил Оғлу Мамедов, сарвазири шоҳигарии Камбоҷа Хун Сен, ноиби президенти ҷумҳурии Ветнам хонум Данг Тхи Нгок Тхин, президенти ҷумҳурии халқии Бангладеш Муҳаммад Абдулҳамид, президенти ҷумҳурии демократии социалистии Шри-Ланка Майтрипала Сирисена, амири давлати Қатар Шайх Тамим ибни Ҳамад Олисонӣ, президенти ҷумҳурии исломии Эрон Ҳасани Рӯҳонӣ, президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Таyyip Эрдоган, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жэйнбеков, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев, президенти Федератсияи Россия Владимир Путин, раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин ва роҳбарони ташкилоту созмонҳои бонуфузи оламро гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. маросими аксбардории роҳбари кишвари мизбон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони давлат ва ҳаятҳо дар толорҳои Дидор ва Аржанг сурат гирифт. макони асосии баргузории ҳамоиши панҷуми Машварати ҳамкорӣ оид ба тадбирҳои боварӣ дар Осиё толори пурнақшу нигори зарандуд интихоб гардид.
Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кори ҳамоиши панҷумин Машварати ҳамкорӣ оид ба тадбирҳои боварӣ дар Осиёро ки ин навбат таҳти раёсати Тоҷикистон сурат мегирад, ифтитоҳ карда ҳамаи иштирокчиёнро ба Тоҷикистон самимона хайрамақдам гуфтанд. мавриди зикр аст ки барои дар сатҳи баланди ташкилӣ доир кардани ҳамоиш пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе идона ороста шуда, шиёру овезаҳо бо матни истиқболи самимии сарони давлатҳои иштирокчӣ ва нозир рамзи ҳамоиш дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳр омода ва насб гардид. ҷараёни кори ҳамоиши панҷумин Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиёро таҳти раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон 650 нафар намояндагони васоити ахбори оммаи дохил ва хориҷ, хабарнигорони рӯзномаву маҷаллаҳо, радиоҳо, телевизионҳо ва агентиҳои иттилоотӣ аз кишварҳои Тоҷикистон, Чин, Канада, Баҳрайн, Амороти Муттаҳидаи Араб, Афғонистон, Эрон, Камбоҷа, Туркия, Ҳиндустон, Беларус, Узбекистон, Қазоқистон, Озарбойҷон, Ветнам, Покистон, Бангладеш, Лубнон, Шри-Ланка, Қирғизистон, Россия, Ироқ ва дигар агентиҳои иттилоотӣ инъикос мекунанд. Ёдовар мешавем ки Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё анҷумани байнидавлатӣ ва созмони минтақавӣ аст ки соли 1992 бо дастгирии Созмони Милали Муттаҳид таъсис ёфтааст. баррасии масоили амният ва ҳамкорӣ дар қитъаи Осиё ва саҳмгузорӣ дар ҷараёни ҷаҳонии мубориза бо терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир ва ҷинояткории фаромиллӣ аз ҳадафҳои асосии ин ҳамоиш аст. мақомоти олии қабули қарор ҳамоиши нишасти сарони кишварҳо ва ҳукуматҳои аъзо буда, он дар 4 сол як маротиба баргузор мегардад. охирин ҳамоиш 21 майи соли 2014 дар шаҳри Шанхайи Ҷумҳурии Мардумии Чин баргузор гардида буд. роҳбарӣ дар Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё тирамоҳи соли 2018 аз Чин ба Тоҷикистон гузашт. шоми дирӯз дар ҳошияи ҳамоиши панҷумин Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё дар бустонсарои берун аз шаҳрӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори сарони давлатҳо ва ҳаятҳои иштирокчии ҳамоиши панҷумин Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё шоми дӯстӣ баргузор намуданд. барои баргузории чорабинӣ яке аз мавзеъҳои хушбоду ҳавои кишвар, бустонсарои берун аз шаҳрии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе воқеъ дар ноҳияи Варзоб интихоб гардид. гузориши ҳамкорони мо. 14 июн дар бустонсарои берун аз шаҳрӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори сарони давлатҳо ва ҳаятҳои иштирокчии ҳамоиши панҷуми Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё шоми дӯстӣ баргузор карданд. барои баргузории чорабинӣ яке аз мавзеъҳои хушбоду ҳавои кишвар, бустонсарои берун аз шаҳрии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе воқеъ дар ноҳияи Варзоб интихоб гардид. ҳадаф аз баргузор кардани сайругашти шомгоҳӣ ва пешкаш кардани дастархони тоҷикӣ дар мавзеи хушбоду ҳаво, маърифии мавзеъҳои зебову нотакрори кишвари биҳиштосоямон, таъриху тамаддун, фарҳанг, расму оини неки меҳмоннавозии тоҷикона, шиносоӣ бо ҳунарҳои бою қадимаи мардуми тамаддунофари тоҷик, намунаи дастовардҳои ҳунармандони соҳибзавқи кишвар, таомҳои миллӣ, анвои гуногуни хӯрока, нону шириниҳо, меваҳои тару тоза ва хуштам, хушкмеваҳо ва дигар маҳсулоти кишоварзии сарзамини ганҷхези Тоҷикистон мебошад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмононро бо намунаи беҳтарини ҳунарҳои мардумӣ, маҳсули эъҷози устоҳои чирадаст, тарҳи хонаҳои миллӣ, кандакорӣ, нону кулчаҳои ширмол, анвои мухталифи маҳсулоти қаннодӣ ва таомҳои гуногуни кадбонуҳои пурҳунар шинос намуданд. дар шоми дӯстӣ сарони давлатҳо аз намоишгоҳи неъматҳои табиии диёри биҳиштосои мо дида намуданд. дар намоишгоҳи пуршукӯҳ меваю сабзавот, хушкмеваю асал ва дигар неъматҳои бебаҳои табиии кишвари мо ба маъраз гузошта шуда ба меҳмонони олимақом хеле писанд омад. воқеан ҳам Тоҷикистон кишвари офтобрӯяву дорои неъматҳои бебаҳои табиӣ буда, маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тозаю хушсифат дорад ва дар ҷаҳон бо меваю сабзавоти аълосифат, хушкмеваҳо ва таомҳои лазизи миллӣ шӯҳрати беандоза касб намудааст.
дар намоишгоҳ даҳҳо намуди меваҳои тару тозаи Тоҷикистон, навъҳои гуногуни полизиҳо, меваҳои аз лиҳозу таъму сифат беҳамто ба амараз гузошта шуда буд ва меҳмонони олиқадр ба ҳар як маҳсулоти намоиш ва намудҳои гуногуни таомҳои миллии мо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуданд. Ба меҳмонон ҳамчунин ҳайвоноти нодири кишвари биҳиштосо муаррифӣ гардид. бояд гуфт ки дар Тоҷикистон дар баробари дигар бахшҳои сайёҳии шикорӣ низ рушд карда истодааст. таъкид кардан ба маврид аст ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон одатҳои олии меҳмоннавозии тоҷикона доранд ва ба расму оинҳои меҳмоннавозии мардумамон беандоза арҷ мегузоранд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо анъанаҳои олии меҳмоннавозии тоҷикона маҳбубияти хоса дошта, ҳар як меҳмони Тоҷикистонро самимона пазироӣ менамоянд. меҳмоннавозии анъанавии тоҷикон аз қадим хусусиятҳои хоси дӯстонаву самимияти баланд дошта, Тоҷикистон дар олам ҳамчунин бо таомҳои хушлаззати миллӣ маъруф аст. Тоҷикистон бо сарватҳои табиӣ ба хусус обҳои мусаффо ва меваю сабзавоти шаҳрбораш кишварест нотакрор. тавассути баргузории чорабиниҳои гуногун барои шинос кардан бо меҳмоннавозии тоҷикона, таъриху фарҳанг, маданияти бои миллати тамаддунофар, муаррифии имкониятҳои фарохи сайёҳӣ, ҳунарҳои қадимаи мардумӣ ва ҷалби шумораи зиёди сайёҳони хориҷӣ, тадбирҳои судманд андешида мешавад. сайрӯгашти меҳмонони олимақом дар фазои басо гарму самимӣ ва дӯстию бародарӣ ҷараён гирифт. меҳмонони олимақом дар бустонсарои берун аз шаҳрӣ гашту гузор ва суҳбати озоди дӯстона намуда, аз табиати сабзу ҳавои тозаи Тоҷикистони офтобӣ ҳаловат бурданд. сарони давлатҳо ва ҳайатҳои иштирокчии ҳамоиши панҷумин Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё, Президенти Федератсияи Россия Владимир Путин, Президенти Ҷумҳурии Қазоқистон Косим Жомарт Токаев, Президенти Ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев, Раиси иҷроияи Ҷумҳурии Исламии Афғонистон Абдуллоҳ Абдуллоҳ, Президенти Ҷумҳурии Демократии Социалистии Шри-Ланка Майтрипала Сирисена, Президенти Ҷумҳурии Халқии Бангладеш Муҳаммад Абдулҳамид, Сарвазири шоигарии Камбоҷа Хун Сен ва дигарон аз меҳмоннавозии гарми анъанавии тоҷикӣ ки аз ҷониби сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зоҳир гардид, қаноатманд шуданд. меҳмонони олиқадр бо эҳсоси баланд ба табиати зебои Тоҷикистон ва таомҳои миллию меҳмондории тоҷикӣ шефта будани худро иброз доштанд. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. خیر، سلامت باشید.